Ганҷина дар ин олами вайрона намоз аст. Таълими намоз қисми панҷум. Ду ракаат суннати намози пешин. Ба номи Худованди бахшандаву меҳрубон. Ду ракаат суннати намози пешин аз ду қиём, ду рукӯъ, чаҳор саҷда ва як қаъда иборат аст. Қиём ин рост истодан баъд аз такбирро гӯянд. Рукӯъ ин хам шуда зониҳоро бо дастҳо қапидан аст ва саҷда бошад ин пешониро ба ҷойнамоз мондан аст ва қаъда бошад нишастан аст. Аввал шахс ният мекунад. Ният кардам бигузорам ду ракаат суннати намози пешин вақте ки бар ман аст рӯй овардам ба қибла. Қиблаи ман ба ҷиҳати Каъба холисан лиллоҳи таоло гуфта, дастҳояшро бардошта, ангуштонашро ба нармии гӯш расонида такбир мегӯяд. Аллоҳу акбар. Баъд аз он дасти росташро ба болои дасти чапаш дар зери ноф гузошта сано мехонад. Субҳанака Аллоҳумма ва биҳамдик ва табарака исмук ва таъола ҷаддук ва ла илаҳа ғайрук. Баъд аз он аъузу биллаҳ ва бисмиллаҳро мехонад. Аъузу биллаҳи минаш шайтонир раҷим. Бисмиллаҳир раҳмонир раҳим. Баъд сураи Фотиҳаро хонда дар охираш омин мегӯяд. Алҳамду лиллаҳи роббил оламин. Арраҳмонир раҳим. Малики явмиддин. Ияка наъбуду ва ияка настаъин. Иҳдина ссиротал мустақим. Сиротал лазина анъамта алайҳим ғайрил мағзуби алайҳим валаззоллин. Баъд як сураро мехонад. Инчунин метавонад аз Қуръон як ояти дароз ё се ояти кӯтоҳро хонад. Иза ҷаа насруллоҳи вал-фатҳ ва раайта ан-носа ядхулуна фи диниллаҳи афвоҷа фасаббиҳ биҳамди роббика вастағфирҳ иннаҳу кана тавваба. Баъд такбир гуфта ба рукӯъ меравад ва дар рукӯъ се бор тасбеҳи рукӯъро мехонад. Аллоҳу акбар. Субҳана роббиял азим. Субҳана роббиял азим. Субҳана роббиял азим. Баъд аз рукӯъ тасмеъ гуфта ба қиём хеста таҳмидро мегӯяд. Самиа Аллоҳу лиман ҳамидаҳ. Роббана ва лакал ҳамд. Баъд такбир гуфта ба саҷда меравад. Ду бор саҷда карда тасбеҳҳоро мехонад. Аллоҳу акбар. Субҳана роббиял аъло. Субҳана роббиял аъло. Субҳана роббиял аъло. Аллоҳу акбар. Аллоҳу акбар. Субҳана роббиял аъло. Субҳана роббиял аъло. سبحان ربي الأعلى. баъд аз саҷдаи дуюм такбир гуфта ба қиёми ракаати дуюм мехезад ва дар ракаати дуюм сано ва аъузу биллоҳро намехонад. Дасти ростро дар болои дасти чап дар зери ноф гузошта, бисмиллоҳ гуфта, сураи фотиҳа ва як сураи дигарро мехонад. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. баъд такбир гуфта ба рукӯъ меравад ва дар рукӯъ се маротиба тасбеҳи рукӯъро мехонад. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. аз рукӯъ тасмеъро гуфта ба қиём мехезад ва дар қиём таҳмидро мехонад. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. такбир гуфта ба саҷда меравад ва ду бор саҷда карда, дар ҳар як саҷда се бор тасбеҳи саҷдаро хонда, дар байни ду саҷда ба ҷалса шишта каме қарор мегирад. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. баъд аз саҷдаи дуюм такбир гуфта ба қаъда менишинад ва дар қаъда аттаҳиёт, салавотҳо ва баъд аз он дуоро хонда ба тарафи рост ва чап салом медиҳад. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله. أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Баъд Ояталкурсиро хонда, тасбеҳҳоро мегардонад: 33 маротиба Субҳаналлоҳ, 33 маротиба Алҳамдулиллаҳ ва 33 маротиба Аллоҳу акбар. Баъд аз он Ла илаҳа иллаллоҳ ваҳдаҳу ла шарика лаҳ, лаҳу лмулк ва лаҳу лҳамд ва ҳува ала кулли шайъин қадирро хонда, баъд аз он дуои намозро мехонад. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا، واجعله خالصا لوجهك الكريم. Инро фаромӯш накунем, ки беҳтарини дуо он дуоест, ки мазмуни онро бифаҳмем, чунки дуо кардан ин талаб кардан аз Парвардигор аст ва вақте ки мо чизеро талаб мекунем, бояд бидонем, ки мо чиро аз Худованд талаб карда истодаем. Ва инчунин дар мазҳаби мо баъд аз дуои намоз сураеро хонда, савобашро ба арвоҳи гузаштагон бахшидан як амали хуб аст. Бо ҳамин дарси имрӯзаро ба охир мерасонем. Мунтазири дарсҳои оянда бошед. Наворо ба ёру дӯстонатон бифиристед. Дар канали мо обуна шавед, чун дастгирии шумо сабаби пешравии мост. Ва салом бар он шахсоне, ки роҳи ҳидоятро пеша гирифтанд. Ганҷина дар ин олами вайрона намоз аст. Тавҳид бувад бодаву паймона намоз аст.